Салому алейкум, дӯстони азиз. Масъалаи синфи 8 мебошад. Дар ин масъала мегӯяд, ки ду пиёдагард аз нуқтаи А аз деҳаи А ба деҳаи Б сафар карданд. Якумаш 10 дақиқа пештар баромад ва дуюмаш ба 10 дақиқа баъд аз якум баромад, валекин 2 дақиқа тезтар расид. Барои он ки суръати дуюм аз суръати якум 1 километр соат зиёд аст. Масалан В суръати якум гирем, В километр соат. В ҷамъи як бошад суръати дуюм пиёдагард мешавад. Масофаи байни деҳаҳо 4 километр, яъне ки 4 километр тақсими суръати якум одам, ин вақте мешавад, ки якум одам аз нуқтаи А ба нуқтаи Б меравад. 4 километр тақсими В ҷамъи як бошад, вақте мешавад, ки пиёдагарди дуюм аз нуқтаи А ба нуқтаи Б меравад. Боз барои мо маълум аст, ки пиёдагарди якум 10 дақиқа дер баромада 2 дақиқа наздик расидааст. Ин маъноиро дорад 12 дақиқа вақт камтар сарф карда. Вақте ки мо амиро баробар мекунем, ин як вақт, ин як вақт, неки ин қисми баробари 12 дақиқа камтар аст. 12 дақиқа ин баробар ба 12 тақсими 60 соат. Бояд ки обязательно мо ба соат бигардонем, барое ки яхел қимат дошта бошанд, яхел чӣ дошта бошанд. Як бори дига мефаҳмонам, масалан барои чӣ ма ҷамъ мекунем ҷада. Масалан соати 8 биромадак, якумаш 8:00 биромадак, 9:00 расид. Дуюмаш боша 8:10 биромад, 8:58 расид. Чӣ хеле ки мебинед, якумгиш ҳама вақт 12 дақиқа, дуюмашда камтар сарф мекунад. Барои ҳамин барои иҷада бояд ки 12 дақиқаро ҷамъ кунем. Биёед аки муодиларо ҳал мекунем. Обчи махраҷи умумитен мешавад 4В ҷамъи 4 баробари 4В ҷамъи 12 ба 6 5 та 1/5 В чӣ мешавад? В квадрат ҷамъи В. Ин 4В ба 4В гум мешавад. Инҷа В квадрат ҷамъи В тарҳи 20 баробари 0. Дискриминант баробар ба 1 ҷамъи 4 зарби 20 81. Яъне ки V1 мо баробар ба -1 ҷамъи 9 тақсими 2 ин мешавад 4. V2 минуса мешавад, не ки мо ба назар намегирем. Яъне ки суръати пиёдагарди якуми мо чанд буда? 4 ва дуюмаш боша ҷамъи 1 гуфтем 5. Ҷавоб дар ин масъала 5. Саломат бошед. Дӯстони азиз, савол дошта бошед дар комментарият